Ассалому алейкум тамошобинони иззатманд. барномаи криминалии ахбори вазорати корҳои дохилӣ шуморо бо хабарҳои ҷиноятӣ ва дигар кирдорҳои зидди қонунӣ шинос менамояд. Бо шумо мо Рухсор Таваллузода. ҳангоми амалиёти махсус аз ҷониби милитсияи пойтахт ҳадафи нопоки нашъаҷалоби касбӣ барбод дода шуд. зимни боздошт аз ин нафари ба ҷомеа хавфнок наздики 70 килограмм воситаҳои гуногуни нашъатдор дарёфту мусодира гардид. майори милитсия Сироҷиддини Шакурӣ оиди боздошт ва мусодираи махсусан калони ин бори марговар гузориш таҳия кардааст. муомилоти ғайриқонунии воситаи нашъатдор яке аз манбаи асосии даромади гурӯҳҳои ҷиноятию харобкор ба шумор рафта, афроди ҷиноятпеша бо фурӯши он ҳазорон ҷавонро ба дарди нашамандӣ гирифтор намуда, бо маблағи аз ин ҳисоб ба даст омада мехоҳанд ҳадафу мақсадҳои ғаразноки худро амалӣ созанд. дар ин замина кормандони милитсияи пойтахт ҷиҳати пешгирии муомилоти ғайриқонунии воситаи нашъатдор дар ҳудуди шаҳри Душанбе муборизаи беамон мебаранд. аз ҷумла дар натиҷаи роҳандозӣ намудани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони шуъбаи кофтукови ҷиноятии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе, шаҳрванд Ҳасанзода Меҳрдод соли таваллудаш 1991 истиқоматкунандаи ноҳияи Масчоҳ зимни интиқол додани воситаи нашъатдор дастгир карда шуд. тафтишоти пешакӣ муайян намуд, ки Ҳасанзода Меҳрдод бо мақсади ба даст овардани маблағи муфт ба гурӯҳҳои нашъаҷаллоб шомил шуда вазифаи интиқолдиҳандаро иҷро мекардааст. номбурда тариқи шабакаи иҷтимоии WhatsApp бо хешовандаш Зарифзода Шехназар дар тамос шуда аз рӯи раҳнамоии ӯ воситаи нашъатдорро дар ҳудуди шаҳри Душанбе қабул намуда мақсади ба вилояти Суғд ва минбаъд ба хориҷи кишвар интиқол доданро доштаанд. гумонбаршаванда бо мақсади амалӣ сохтани ин ҳадафи ғаразноки худ аз воситаи нақлиёти таксӣ истифода намуда воситаи нашъатдорро дар бағоҷи нақлиёт ҷойгир намудааст. маҳз дар натиҷаи коркардҳои оперативии кормандони милитсияи пойтахт пеши роҳи амалишавии ҳадафҳои ҷиноятии гумонбаршаванда гирифта шуданд. зимни санҷиш аз номбурда миқдори махсусан калони воситаи нашъатдор яъне 77 килограмм воситаи нашъатдори навъи ҳашиш ва афюн дарёфту мусодира карда шуданд. айни замон нисбати дастгиршуда Ҳасанзода Меҳрдод ва Зарифзода Шехназар ки дар ҷустуҷӯи расмӣ қарор дорад, тибқи талаботи моддаи 200 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда тафтишоти пешакӣ идома дорад. бо мақсади пешгирии муомилоти ғайриқонунии воситаҳои нашъатдор ва моддаҳои психотропӣ кормандони милитсия пайваста чорабинҳои мақсаднок ва амалиётҳои махсус доир менамояд. новобаста аз ин бархе нафарони манфиатҷӯ барои ба даст овардани манфиат аз роҳу воситаҳои гуногун истифода мебаранд. ҳайати шахсии шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Варзоб дар таъмини ҳифзи тартиботи ҷамъиятӣ, пешгирии ҷинояту ҷинояткорӣ ва таъмини волияти қонун саҳми назаррас доранд. кормандони шуъбаи мазкур пайваста талош мекунанд, ки пеши роҳи ҳама гуна ҷиноятҳо ва ҳуқуқвайронкуниҳо гирифта шавад. бо доир намудани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯи кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Варзоб, ронандаи кироякаш Абдуллоев Ҳофиз соли таваллудаш 1992 истиқоматкунандаи кӯчаи Маяковский шаҳри Душанберо барои интиқоли ҳабҳои психотропӣ боздошт намуданд. зимни аз назаргузаронии дохили воситаи нақлиёти номбурда 3000 ҳабҳои психотропӣ бо номи Пригамез дарёфт ва мусодира карда шуд. маврид ба зикр аст, ки чунин ҳабҳо дар дорухонаҳо бе дорухати духтур ба фурӯш бароварда намешаванд. боздоштгарда ин миқдор ҳабҳоро мехост ба шаҳри Хуҷанди вилояти Суғд интиқол дода ба ҷавонону наврасон ва гирифторони бемориҳои нашамандӣ ба фурӯш бароварда аз ин ҳисоб фоида ба даст оварад. ман ронандаи таксист Абдуллоев Ҳофиз Муродалиевич, ронандаи такси 4 ширкати Рахш такси, ҳангоми ба Хуҷанд рафтан кормандаи мақомот мара дастгир кардам. мавриди зикр аст, ки ҳабҳои психотропӣ ба рӯҳу равон ва саломатии инсон таъсири зишт дошта танҳо бо дастури табибон барои доираи муайяни беморон тавсия дода мешавад. вобаста ба ҳолати ҷойдошта нисбати боздоштгарда корҳои тафтишотӣ идома дорад. идомаи барномаи ахбори вазорати корҳои дохилӣ.
дар натиҷаи доир набудани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони раёсати мубориза ба зидди гардиши ғайриқонунии маводи нашъовари вазорати корҳои дохилӣ як далели ташкили фасодхона барои истеъмоли воситаҳои нашъадор ва моддаҳои психотропӣ ҳамзамон анҷом додани амалҳои шаҳвонӣ ошкор карда шуд. Шаҳрванд Ҳасанова Таманно соли таваллудаш 1999 сокини шаҳри Турсунзода манзили истиқоматиро дар суроғаи кӯчаи Бобоҷон Ғафурови шаҳри Душанбе ба иҷора гирифта, манзили номбурдаро бо фасодхона яъне ҷои истеъмоли маводҳои нашъатдор ва анҷом додани амалҳои шаҳвонӣ табдил додааст. Зимни ворид гардидани кормандони милитсия ба манзили истиқоматии болозикр Ҳасанова Таманно ва шаҳрвандон Баротов Абдуҷалил ва Азанҷонзода Муҳаммад сокинони ноҳияи Фирдавсӣ дар ҳолати сархушӣ қарор доштанд, ки баъди ташхиси маркази наркологӣ муайян гардид, ки номбурдагон маводи нашъатдори навъи метамфетамин истеъмол намуданд. Аз рӯи нишондоди Ҳасанова Таманно ӯ бар ивази аз 1000 то 2000 сомонӣ аз шаҳрвандони гуногун маблағ гирифта барои анҷом додани амалҳои шаҳвонӣ ва истеъмоли воситаҳои нашъатдор шароит муҳайё мекардааст. вобаста ба ҳолати ҷойдошта бо дастрасии моддаи 205 ташкили нигоҳдошти фасодхона барои истеъмоли воситаҳои нашъатдор ё моддаҳои психотропӣ Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида, корҳои тафтишотӣ идома дорад. ҳарчанд қонунгузорӣ баъди ҷазои маъмурӣ дар ҳолати давоми сол такроран машғул шудан ба фолбиниро ҷиноят эътироф намуда, оқибати ҳуқуқии ин шуғли ба ҷомеа зарароварро вазнинтар кардааст, ҳамоно баъзе афроди машғулшаванда бо ҳар роҳу восита фаъолияти ғайриқонунии худро пеш мебаранд. гузориш оиди боздошти фолбинону ҷодугарон омода шудааст. мутаассифона бар замми гузарондани чорабиниҳои мақсадноки оперативӣ ва корҳои зиёди фаҳмондадиҳӣ баҳри аз байн бурдани амалҳои хурофотӣ ки амарӯза аз ҷониби кормандони милитсияи пойтахт роҳандозӣ мегарданд, баъзе аз соҳирон баҳри аз даст надодани муштариёни худ усулҳои иҷрои амалҳои хурофотиашонро тағйир дода, ҳатто аз ҳайвоноти хонагӣ низ истифода мебаранд. аз ҷумла зимни санҷиш аз ҷониби кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ ду дар ноҳияи Сино, Шаҳрванд Дӯстиёв Бахтиёр, сокини 38-солаи ноҳияи Мир Саид Алӣ Ҳамадонӣ, зимни машғул шудан ба фолбинӣ дастгир карда шуд. ӯ худро дар байни шаҳрвандон ҳамчун шахси донишманду аҳли фарҳанг муаррифӣ сохта, аммо дар хилват ба фолбиниву ҷодугарӣ машғул мешудааст. таассуфовараш он аст ки номурда барои бахткушо намудани занон аз мурғ ва моҳӣ истифода намуда, гӯё хуни мурғ ва назора намудан ба моҳӣ ба кору фаъолияти инсон ривоҷу равнақ медода бошад, ба шаҳрвандон истифодаи чунин усулҳоро тавсия медодааст. аммо ба ҳамагон маълум аст ки ҳамаи амал ва гуфтаҳои фолбинону ҷодугарон фиребгарӣ беш нестанд. ай мардами тоҷик хоҳиш мекунам, ҳами корҳо дурӯғанд, ба ин корҳо рӯ наёрен, и ғайридиния, и хурофотай. хоҳиш мекунам ҳама мардами тоҷик накунен, ин кори хуб нест, ягон фоидае намеёра, ягон каса ягон беҳбудӣ накарда. ҳамзамон аз ҷониби кормандони милитсия зимни санҷиш муштарии номбурда Шаҳрванд Бегмуродова Моҳира ба милитсия даъват карда шуд. гарчанде қаблан низ барои ба назди фолбинон рафтан нисбати Бегмуродова корҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронда шуда бошад ҳам, вале чуноне маълум аст ӯ боварҳои худро нисбати фолбинон аз даст доданӣ нест. воқеан мушоҳидаи чунин афроди ислоҳнопазир боиси нангу ташвиш аст. мазам грех баъд як гонам да занг задум, гуфтам хемазам грехтага ягон вай бошад, ягон дуо хонум, ягон чӣ кунам. вай гуфт ки я додарам ҳастая ва зангш мезанам меоя. гуфтам бароям табобат карданашам чӣ дар корай? гуфт ки мурғу моҳӣ. вобаста ба ҳолати мазкур нисбати Дӯстиев Бахтиёр бо моддаи 482 Кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии Ҷумҳурии Тоҷикистон протоколи маъмурӣ тартиб дода шуда нисбаташ ҷаримаи маъмурӣ татбиқ гардид. барои кушоиш корашон кинна дарод, бачаҳошон ба кинна дарод. ман не бахткушоӣ, ҳа бахткушоӣ мекунам. ман ин барои бахткушоиданаш, инаш барои пешомиди кораш. ман инҷа сиёдонаҳай, лавроврисай, ҳазористбанҳай, ҳамин барои ҳам пешомиди кораш.
табобат бо роҳи дохонӣ ва фол барои бахткушоиву кушоиши кор бо истифода аз ашёҳои табииву ғайритабиӣ ба Гулбаҳор Бутаева нисбат дода мешавад, ки дар болои чунин хизматрасонӣ дар ҳудуди маҳаллаи якуми шаҳри Истиқлол боздошт ва баъди муайян шудани кирдорҳои қаблияш нисбати охирон дар асоси талаботи моддаи 240 иловаи 1 Кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуд. ба ҳамин монанд кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ноҳияи Спитамен машғулшавандаи фолбинӣ ва сеҳру ҷодугарӣ Шаҳрванд Раҷабов Ҳусейн Абдураҳмонович соли таваллудаш 1957 истиқоматкунандаи шаҳраки Навкати ноҳияро муайян карданд, ки баъди таъини ҷазои маъмурӣ фаъолияти ғайриқонунияшро идома додааст. Асосан кадом намуди касалиҳо шумо муроҷиат мекунанд? Желудок. Все একটা знакомый вот достаточно мелочи. Синема карта একটা пасианс туда. Вот. А он пасианса карта индина бозу винам лазеш мундас. Вообще я мышла. Ами карта хати табобат карди? Нет. Да, пасианса им хава йодунам караштан закуле. И карта як қоғаз, и чӣ қобилияти одам аст ҳад кини дошт карта? Ну, это очень щепетильный вопрос, я сам не знаю. Это мистика какая-то. фол кушодан бо истифода аз қарта, муайянсозии беморӣ тавассути ҳамин ашё ва хизматрасониҳое чун пешгӯии тақдиру сарнавишт, ривоҷи кор, додани тавсияҳои табобатӣ, бахткушоӣ ва дигар намуд ваъдаҳои расидан ба муваффақияти зиндагӣ самти фаъолияти ғайриқонунии Ҳусейн Раҷабов мебошад, ки дар ҳудуди ноҳияи Спитамен солҳои тӯлонӣ машғул будааст ва бо пешниҳоди таъбирҳои ғалату гумроҳкунанда афроди гумроҳзадаро фиреб карда даромади пулӣ ба даст меовард. Такрор кардани чунин одат ба он оварда расонид, ки нисбати мавсуф бо дастрасии талаботҳои моддаи 240 иловаи 1 Кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз шавад. ин буд маҷмӯи мухтасари хабару гузоришҳои ҷиноятие ки дар ҳафтаи сипаришуда ба қайд гирифта шуданд ва манзури шумо намудем. хайр то барномаи оянда.